Ассалому алайкум, дӯстони азиз, хушомадед ба хонаи мо. Дӯстони азиз, ана хушхабар ба касоне, ки кушодашавии Атомира дар Тоҷикистон интизор буданд. Дӯстони азизи ман, аллакай барномасозии Атомира, яъне барномаи Атомира ба забони тоҷикӣ тарҷума кардастиям ва ба зудӣ барнома ки тайёр шуд, корам сар мешавад. Барнома полный ба забони тоҷикӣ мешавад, нархҳо ба забони тоҷикӣ, ба пули тоҷикӣ мешавад. Хулоса, хемо-хема нархҳоша ба сомонӣ мебине, ҳама чӣ ба сомонӣ мешавад. Ана касоне ки фикр доште, ки кор кунем, накунем, дар Тоҷикистон ҳуй намешавад, туда-сюда, марҳамат, духтарако, рақамода бинависе, ҳар яки шуморо мо интизорем. Ман худам оиди кор мефаҳмонамтон, группада ёрдам мекунам, ҳам одам қатӣ, ҳам болоравии кор қатӣ. Хулоса, то ойликам мерасонамтон. Рақамода бинависе, ман интизорум. Чӣ хеле ки медоне, ойлико ҷамъ шидестиян. Ҳозир ман шумода ойликои ай якм то 20-ума мемонам, бо як бор дига бинем. Ҳамаш пулои худ май. Худо хоҳа, ба наздикӣ да Москва мегирам. Тезтарак бояд ман бигирам, ки ман бояд бо ариза бинависам, сайти Тоҷикистон бигзарам. Вақте ки сайти Тоҷикистон мегзарам, уже автоматически пуло мегзарам дар карта. Барои ҳамин ҳар як шуморо интизорум дар командаи худам. Агар хоҳем пешравӣ, ойлики нав, расходи кам, марҳамат, рақамҳои рӯи экранда бинависед. Дӯстони азиз, салом алейкум. Бовар мекунед, амраи ма дар куҷо боша? Остановка дай ба фикрам буда. Вай, и саҳари ма ҳамақа недобрый буд. Анушкате. Короче, утро было очень недобрым. Ай саҳар шифонера машад ҷобаҷо када, либосома намеом. Я шифонера тит кардам. Барои чи ман гардеробная сохтаистам? Барои нами проблема. Баъдан бо хай проблемаи корӣ биромадисе. Э, нофаҳмӣ тудаса. Куҷо дай магазин? Ҳозир мо текстил омадагем, матрасхарӣ. Матрасе ки ман тирма бурдум, намешида. Ӯ курпа будай. Нам нужен матрас. Кас мара мегӯяд, магазин текстил рафтагӣ ё либос мефурӯшам? Ман мегӯям, ман ҳаётум да нарафтагӣ магазин текстил. Якум бор омадасти ту? А чӣ мехарди аҷа? Кор када? Ҳа, ҷои қолино да. Ана ман якум бор магазин текстил омадастам. Иқа иҷа хушрудаю. Ҳамҷа ҳозир ягон чӣ мебурорам? Ҳам курпоро ҳамҷа мебурорам? Дарахтоша бин. Пушти як хеле сехи дузандагӣ, сехи мебела, Во. сехи ну Вақт пасташувака, шуда, собуна. Биби ҳамҷа да кор кардагия. Текстилда. Ҳамиҷа ба фикрам қад бобо шинос шидагиян. И ҳамҷа да будае. Ира Тоҷикистон ҳами мебуроварда. Ира бине. Сачоқам буда. Э, сачоқ чанд сум, Ануш? Яке иҷа да арзона, яке мулоимак буда сачоқош. Хай, рафте. Не, болиша бурдагим дита. Ай мегирам. Ина матрасои калонуш. Диден? Ин 100 сум да. У майдаш чанд сум? Не ки болиш тизурай фус намешава. У болиштои мо бурдагим фус мешаванд. Куз чи? И болишто чанди, а? Чия дад рӯи? И пахта риштал дараш. Пахтаи тоза нест. Пахтаи тоза ки шавад, Ана у майдаҳакш будай. Хай, биги ай ҳами ягане, Ануш. Сачоқ чанд сум, ай? Сачоқ ҳар хела. Ай чанд сар мешавад? Не, калонош чанд? Калон 30, 48 сима ҳастай. Бо 35 сима. Ҳаминҷа сачоқ гирем, сачоқ мулоим буд. Унам берангиё? Инам дуруни коробка дам ҳастай. Ина хай, ма чӣ гирифтам? Тараф даст чап. Тараф дасти чап. Сачоқо я дар назари ман. Ин ҳами зардо калон чандиян? Намира нишон шуда, яну. Чо кунам? Ай 82 матрас доштем. Чо кунем? Ҳо, хуб, аввал ки 100 сол шуда, вай хоб буд. 48. Амур инами пакетша кушем, кунем. Яка бузургтагин. Ай, иш майда буда. Бугӯ, ами калон бо чӣ хели цветш аста? Дигаша бигире? Фақат зарда. И фақат Фақат гардам. Во, ура мегирам. Просто гуфтам, ягон цвети тёмный мебуд, бузурга мегирифтем. Ира худ монда гирифтам. Не, о, да чӣ дар кора? Не, чи ана, ну? Халат. А, халатои духтурӣ. Халат маша. Спец. А, Сумка, Маша ина чим сумка. чанд сум харида буд. Сумка. Ай, чи? Сумочки. Вот так, друзья. Это был магазин текстиля. Чун ман русӣ гап задисам, барои ки ман речь дорам на русском языке, ба ман намехоҳам барам азёд кунам. Барои кам-кам тоқат кунем. Матраса гирифтем. Не, тунук мешаванд ки. Уче, учека. Держи. Дар кор нест чек. Хулоса, дӯстон, мо баромадем. Тағот пул дора, уҷа монда пул метия, Дилафрӯз мегӯяд, адрат матрас медозем. Тағом бина чанд сум да хариде. Тағот ауҷа пул кор намекунам, мебахш. Чекота ҷамъ ки, тағот биромад ба метия. Дӯстои азиз, мо қати Дилафрӯз омадем. Чи? Унҷода чизи мероприятия мешидай. Чи унҷа номер? Мо қати Дилафрӯз вообще-то иҷа омадистем, авқотхӯри Союз Бистро. Ана, духтаро, чанд сол шид. Вой, май бад шид. Чанд моҳ шид, ма борщ нахӯрдам. Борщ заказ кардам, Дилафрӯз мирғ заказ кардам. Салёни барои чӣ гирифтай, ман намедонам. Чӣ ба худат намехӯрӣ? Хай мебин. Ин ранги кормо нестай. Ӯ салёния, ин маринованный. Баъди борщхӯрӣ омадем. Иҷа чӣ гапе ҳаст? Консерт меша, чӣ меша? Мо Ашан мерем. Яду чиза Москваам хеле чизо дар кор мо дар кор доштем, гуфтем, хай бия, бора моро бигирем ба бирем. Э, анам хеле мефурам, хеле магазинчик дошта бошӣ. Э, хеле на даҳанаш маҳкам меша бо подписчико дисти. Чихе зура. Дилафрӯз, фаҳмиди, чихе даҳанаш маҳкам меша? Тақ поён меша, терезаш маҳкам меша, аю пара усиш маҳкам меша. Ана, дӯстои азиз, как раз омадем. Ирӯз нақша надоштем рӯзи ҷумъа биёем, не ки омадем, барое ки кормон биромад. Ӯ дута сачоқ гирифтум ку, яча бузург дадодум, яча худумда. Тамошобино, у нас гости. Офиси атоми омадем. Ҳамоқа чиз хӯрдӣ? Ива кредит айку. Ба пул мепардем, мо дигарон мегирам. Шумо зурай компаниятона. Чанд қабу почра мораст. Боя пачи дар раҳай. Боя доставка бепул шоира сарта ба мидем. Сар додак, дер каде. Хабар шумо монде. Медонам, сай мебия ба ягонҷо. Тамошо бинед. Чӣ гирифта, бинем я бура. Пастаи атоми, тамошо бинед. Ин зубной пастаи атоми якташ 50 сомона. Як донаш. Қимат фурӯш. Чили чортай вай гуфтам ку? Мо 30 сум мефурӯшем, подписчика, бия офиси мо бихаре. 30 сум ман намедонам, ман рафтам 50 сум фурӯш. Хай, намедонам, бифурӯш, хай. 30 сума? Хай, мо оптом метиҳем, значит, 30 сум айда мо, дӯстои азиз. А, хай, оптом аш 30 сум, донак 50 сум. Худи ами 1100 рублай. 120 сум где-то бғалта, мо 150, хай, мо да выгодно, мо бисёр дорем да. Хай, 30 фурӯши можно, да? 30, мисол, зарар намебини 30 О, фурӯши. 30 сум. Мисол, вай шумо да балаш фоида, ку кадом да рафт ку. Рафт, бале, вай вай кардистем. Вай вай кардистем, короче, боша, комера балша пур кардистем. Баъдан инаи дута бо ина рухшона навишта омадага ай федератсияҳо. И дута инаи 15 сомон дона. Шуморам 15? 15 модам. А, Конкурентои 10 моро нест. дида. Не, не, дамо 10 нест. Ташта диде, тамошобино, ира гуфта будам, ки барои чиаям ягон нарад меброям, меша ки мерава ангина. Урӯз идимо шуда буд, на самом деле ами шаки Ой, тамом наша, зуд медонам. Да ангина да чема шир пир хӯрдан брам шак гуфтам, ҳамхе дига на температура, на ҳечи. И боша гель для интимной гигиены. Мефурӯша чанд сум? Женской 60 сум. Ашмам 60 на. Чун чанд бор омада, и дарафта, ӯ дарафта, вале дар фурӯш нарафта, бечора. 60 сомон гель для Э, ма дабте ба ма меёрум, байнем тарим тари рафтаем. И барои ҳам мардак, ҳам занак, ҳам почаи грибок, ҳам таи каши бугинӣ. Oh my God. Бо як кораку мекарда, ки хайда алоқаброй ба мегуфтум. Одамо бо тоҷико ҳар хел ваи хичона мемонанд, отзывошона бо чанд чита фоида. И шампунь. Чӣ ба муҳиба нависагия? Ай муҳиба, ҳамкор тозон дай пеш сари дай хона. И ай муҳиба кай. А, ту хонашон мебарӣ, мети. Не, чи? Ва хидмат. И зубная щетка омад. Зураник щетка. Ана ира. Ана узури сурша. Ира барои чӣ хардим? Ира қишлоқ рафта будум, сари мехезид дандон. Ма медонистем, ки ай та як таме бурдум, бузур дай рӯз матрас бурдум. Ман гуфтум, оли аниқ ман надорум дай. Гуфтам, ку зубная пастои ма. Баъд чи ина ҳа. И зубной пасташ майда буда. Ҳо, баъд чи бо қалона? 900 рублай вай худаш. Ҳа. И чанд сум дона? 900 рублай худаш, мисол. Чорта дора. Мо 30 сумӣ фурӯхта буде, 120 сум. Ҳар жул 30 сумӣ, хеле хеле хайра, рости гап, ина уже ятш бузурда, ятш хуршед, ятш ма, ятш отай хуршеда метиҳем, дандонуша как раз када. Ия падар. Чиз зурай рафт. Хайр кадан дар кор, тамошобино, аввали бор. Ма щётком ҳамашам хайр рафтага. Баъд Ира худуда гирифтӣ? Худум, худум гирам. Метавонӣ истифода бурда. Муш хай, ба ёд гирифтум. Тамошобино, и ман гуфта будам ку. Хулоса, и клиенти мо будиде бо Рухшона, наша клиентка. Рӯзои мо дар офис мегузарад, дӯстои азиз. Нигоҳ кунед, чӣ қадар бори атомӣ, чӣ қадар бори тозон, ҳама бор, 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 дидестен? Рухшон ҳа гуфта видео каста, ина моро меган, корчои шуморо кӣ мехара? Эҳе, корчои моро ба ҳаво мехаранд, ба ҳаво. А ногуфта набуд, на як кас дар ширкати тозон телефон да наконец биромад. Анам хеле навигариё, дӯстои азиз. Дамҷа Дилафрӯз QR-коди картаи дадаш кор намекарда. Чӣ хел фаҳмида, ки QR-код кор намекунад? Не, карташ кор намена, ба карта намешава, мега. Карташ боша, мега, ба Дада карташа наоварда. Ҳо, Бояд ки ай ман гира. Ҳо, ба кори карта. Бо давида ира пеши ман рӯй кардай. Ман инҷа вообще дига кор қатъи қапидай дадаша, ки мада чӣ бихар, сумка бо QR-код чун кор намекардай. Вай, ки кира. Кас ба қишлоқи шумо меҳмон шавад, хушдимоғ аз боғу аз бӯстон шавад, аз одатҳоятон шодон шавад, аз одатҳоятон шодон шавад, шодон шавад, шодон шавад. Ин қадар зебост қишлоқи шумо, сайқали дилҳо қишлоқи шумо. Об ширин аст дар ҷӯи шумо, лутфу эҳсон аст дар кӯи шумо, рӯшноӣ борад аз рӯи шумо, рӯшноӣ. ماهی بارد است روی شما، روی شما، روی شما. این قدر زیباست قشلاق شما، صیقل دل هاست قشلاق شما. فارم آواز رسد از کوچه باغ، دل کند رخسار زیبا را سراغ. یاری ما هرگز نبیند درد و داغ، یاری ما هرگز نبیند درد و داغ، ای درد و داغ، ای درد و داغ. این قدر زیباست قشلاق شما، صیقل دل هاست قشلاق شما.